устоди азиз, мо як-ду савол доштем. Саволи якум ҳамин аст, ки мо дар Русия қарор дорем, ронанда ҳастем. Дар масъалаи вақтҳои намоз, мо вақтҳои намозро масалан пешина метавонем дар вақташ хонем, танҳогузор, ва мешавад вақтҳое ки 20 минут, ним соат, асра мақсад дар ахири вақташ, намозҳои шома ҳамихе қазо мекунем, мақсад 30 минут баъди азон гуфтан намоза мехонем, ё 5 минут пеш аз шом намоза мешавад. ҳамихе вақтҳое ки мехонем, барои чӣ ки вақте ки роҳ да мебарем дигар намоза хонда намешавад. хоб, масъалаи намозҳоро аз вақташ барвақт хондан иҷозат нест. 1 дақиқа ҳам намози шом олӣ нашуда бошад намехонад. Аз вақти қомат бале, мисол баъзе бародаро фарқи азону қомата намефаҳманд. Масалан масҷид соати 5 азон эълон кардааст, соати 5:10 қомат. ва ё фикр мекунанд ки 5:10 бояд хонем. Не, 5 ки шуд, шумо ҳаққи хондана доред, чунки шом шуд. лекин дар 4:59 ҳаққи хондана надорад. Агар хондаги бошад ҳисоб не, вай намоза аз нав мехонед. ва инчунин аз ҳудуде ки шариат баён карда, аз вай гузаронид, намоз қазо мешавад. инна ссолата канат алал муъминина китабан мавқута. аллоҳ таоло ки намоз барои мусулмонҳо як фарзе ҳаст ки муваққат аст. вақту ҳадду ҳудуд дорад, саршавию охиршавӣ дорад. аз саршавиш барвақт хонда намешавад, ҳисоб не. ҳам гунаҳкор мешавад одам агар қасдан хонад, ҳам ҳисоб не вай. лекин қазо кунад гунаҳкор мешавад. лекин гоҳе қарз дар гарданаш боқӣ мемонад. бинобар ин дар ҳамон ҳудуде ки шариат аст, дар ҳамон мехоҳем. масалан намози хуфтан вақти дароз дорад. намози бомдод тақрибан 2 соат вақт дорад, баъди азони бомдод то баромадани офтоб. намози пешин 3-4 соат, дар тобистон то 5 соат вақт дорад. яъне аз ибтидои вақташ то қазошавиш. аср 2-3 соат вақт дорад, аз даромади вақташ то охираш. шом 40-30 дақиқа вақт дорад, яъне аз ибтидои вақташ то ҳамин вақтанда. дар муддати ҳамин 2 вақт ассалату байна ҳазайни лвақтайн. ҳазрати ҷибрил ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам якум рӯз омада дар ибтидои вақт имоматӣ карданд, дуюм рӯз омада дар охири вақт имоматӣ карданд. сипас гуфтанд ки намоз байни ҳамин 2 вақт аст. дар ҳамин дохили ҳамин 2 территория хондагир. гузашт қазо шуд, нагузашта ҳол надаромада хонӣ ӯ ботил аст, ҳисоб нест. бинобар ин бародаро кор узр намешавад дар намоз. намоз як амале ҳаст ки фақат ба як одам шариат иҷозат додагааст, онам занаки ҳоиза. занаке ки ҳайз мебинад, барои ҳамон намоза аллоҳ таоло иҷозат додааст ки нахонад. аммо барои ягон кас қазо кардана ҳатто иҷозат надодааст. ҳатто дар вақти ҷанг тир омасудааст аз 4 тараф, аллоҳ таоло гуфт ки намоза рост истода, нишаста, роҳ гашта, ба кадом ҳолате ки тонистедон хонетон гуфт. бигузор роҳравон бошадам, ё ба зону нишаста бошад, ё ба хазида бошадам хонетон. қазо кардан ба иҷозат надод. дар вақти ҷанги ҷиҳоде ки дар роҳи аллоҳ таоло мешавад. чӣ ҷои ин автобусҳайкунию кори дунё? бинобар ин ба назар гиритон, вақти намозтона агар ба дараҷаи аввал монад, ин дунёе ки аз сари киҳо намонду аз сари мо ҳам мемонад. яъне дунёе аз намоз пеш нагиред. 2 ракат суннати бомдод аз дунё қимат меистад. он 3 ракат фарзи шом чӣ қадар нарху наво дорад, 2 ракат суннати бомдод аз дунё қимат бошад. аз дунё ва аз он чизе ки дар дунё ҳаст. медонед баъзе заминҳо 1 квадраташ $1 миллион аст. дунёи агар ҳамаша пул ба ҳисоб кунед чӣ қадар мешавад, ин ҳисобаша ғайри аллоҳ таоло дига касе не. ҳамин дар назди аллоҳ таоло мисли қаноти хомӯшак вазн надорад. ҳамин аз 2 ракат суннати бомдод беҳтар нест. барои ҳамин намоза қазо накунед, то намоза вақташ бихонед. вале аллоҳ таоло ҳам танг накардааст. нагуфтааст ки 5 расо хонед, 5 нахонед, 4:59 нахонед, 5 расо хонед нафтаст. барои шумо вақт додааст. ҳоз чӣ хеле ки гуфтем бомдод 2 соат, пешин 5 соат, масалан хуфтан 7 соат вақт додааст. дар ҳамин вақт як 5 минут чӣ хеле ки ба ҳоҷатхона вақт меёбед, ҳамин ба намоз ҳам вақт ёбед ҳамин қадар. ин ягон мушкилӣ надорад. бале.